1300 сол қабл аз ин Моше, яъне Мусои пайғамбар, аз Фиръавни Миср қавмашро озод карданро хоҳиш мекунад. Баъди 10 мӯъҷизоти нишон додашуда, Фиръавн ба зиндагии мустақили яҳудиён розӣ мешавад ва бо сарварии Мусо алайҳиссалом онҳо аз Баҳри Сурх даргузар шуда, сӯи саҳрои Синай равона мешаванд. Дар давоми 40 сол яҳудиён дар саҳро зиндагӣ мебаранд, уқубатҳои гуруснагӣ, беобӣ ва ранҷҳои зиёдро аз сар мегузаронанд. Дар саҳро растанӣ аст, ки дар забони маҳаллӣ бута ё худ янтоқ низ номида мешавад. Ин растанӣ чун орд шира ҳосил мекунад. Яҳудиён бо фикри он ки ин неъматро аз само Офаридгор фиристодааст, хамир карда, ба рӯи санги дар офтоб гарм шуда пухта истеъмол карданд. Матса ном нони муқаддаси дар иди динии яҳудиён пухта мешуда низ мероси аз ҳамон давра боқӣ монда мебошад. Дар таърих яҳудиёне дар давоми 40 сол дар саҳрои Синай умр гузаронида, номи авлоди саҳроро гирифтаанд. Якумин китоби муқаддаси яҳудиён, Торо ё худ Таврот, дар саҳрои Синай нозил гардидааст. Ассалому алайкум, тамошобинони муҳтарам, самарқандиёни кироми қадр! Мо хеле шодем, ки тавассути барномаи адабӣ мусиқии Шоми Самарқанд боз меҳмони хонадони шумо азизон ҳастем. Ассалому алайкум, аҳли сарзамини кӯҳан! Аз ҳамин рӯз эътиборан намоишномаи адабӣ мусиқии Шоми Самарқанд ба пешвози ҷашни 2750-солагии ҳарами бонувони афсонавӣ таҳти шиори «Самарқанд шаҳри дӯстист» омода карда мешавад. Ва беҳуда мо барномаи имрӯзамонро бо ривояти таърихи яҳудиён оғоз накардем. Яъне намоишномаи имрӯза аввалин барномаест, ки ба ҷашни 2750-солагии Самарқанд бахшида шудааст ва таҳти ҳамкории Маркази миллии мадании яҳудиёни Бухоро омода гардидааст. Инак дар давоми соатҳои барои мо ҷудо карда шуда ҳамроҳи мо бимонед ва барномаи моро тамошо кунед. Имрӯз мо дар бораи якчанд симоҳои бузурги миллати яҳудиёни бухороӣ ҳикоя карданро тасмим дорем. Худи яҳудиёни бухороӣ кай ба Осиёи Марказӣ омаданд? Дар бораи таърихи ба Самарқанд омадани онҳо чиҳоро медонем? Яҳудиҳое ки дар Самарқанд зиндагӣ карда буданд, онҳоро асосан яҳудиҳои бухороӣ мегӯянд. Онҳо соли 1843 дар қисми шаҳри кӯҳнаи Самарқанд, дар атрофи қабристони Чокарҷизда заминеро харид карда гирифта, дар ҳамин ҷо як маҳалла ё гузар, гузари шарқро ташкил мекунанд. Аз ҳамон ҷониб дар Самарқанд ваколатхонаҳои ин яҳудиҳо, роҳбарҳои ин ҷамоаи яҳудиён барпо мегардад. Баъд инҳо бисёртар ба ҳаёти Самарқанд ҳиссаи калом мегузаронанд, чунки инҳо ҳам ҳунарманд буданд, ҳам ҳофизӣ мекарданд, ҳам мактабдорӣ ва ғайра ҳаракат мекарданд. Баъд аз ки Самарқандро аз тарафи Россия забт карда шуд, аз тарафи яҳудиҳои Бухоро бисёртар дар Самарқанд, он қисме ки Россия забт кардагӣ буд, бисёр омада, инҷа ҷойгир шуда зиндагӣ мекарданд. Барои чӣ? Барои он ки давлати Россия ба онҳо ҳуқуқҳои бисёртар дода шуд. Аз ҳамин ҷониб инҳо бисёртар ба савдогарию ҳунармандӣ бисёртар машғул мешуданд. Дар Самарқанд осорхонаи кишваршуносӣ фаъолият дорад. Мувофиқи маълумотҳо, ин бино хонадони яке аз намояндагони номии миллати яҳудӣ, савдогари дараҷаи якум Авром Калонтаров, ки Авроми Қалам меноманд, будааст. В начале 20-го столетия наш прекрасный город украсило очень интересное по архитектуре здание, которое называли часто дворцом. Это был большой особняк, который принадлежал купцу первой гильдии, почетному гражданину города Самарканда Абраму Исхаковичу Калантарову, рожденному в 1866 году. Он принадлежал к древнему роду Калантаровых и занимался торговлей мануфактурой. Обладал большим капиталом, у него было несколько домов в Самарканде, но этот дом он начал строить в 1902 году. На территории двора располагалось пять построек. Завершилось строительство особняка уже в 1914 году. И еще 2 года велось строительство синагоги, которая была пристроена к основному зданию особняка. Оно было построено по проекту очень известного самаркандского архитектора Нелли. Особняк Абрама Калантарова построен в стиле эклектики и модерна. Ныне стиль эклектика более уважительно принято называть историзмом. Здесь мы наблюдаем очень интересное явление – сочетание восточных местных традиций сочетается очень интересно с элементами европейской культуры. Так, например, многие залы особняка Абрама Калантарова были отделаны в восточном стиле, а некоторые в европейском стиле. В отделке здания и залов помещений участвовали самые известные самаркандские мастера. Усто Хафиз руководил плотницкими работами, Усто Садык, Усто Шамси, Усто Мансур. Они занимались резьбой по ганчу, резьбой по дереву, росписью деревянных потолков. А вот из Санкт-Петербурга хозяин особняка привез специально мастеров, которые занимались монтированием подвесных потолков и украшали стены обоями, привезенными сюда из далекой Прибалтики. Вақте ки маҳаллаи яҳудиён пайдо шудагӣ, ино староста када худашон ба раҳбарашона сайла кадагӣ Моше Қалантаров будагӣ. Ҳамин Моше Қалантарова 4 писарашон будагӣ. Як писари миёнешон номашон Исаак будагӣ, ҳамин кас падари Абрам Қалантаров будагӣ. Абрам Қалантаров савдогарӣ кади шуғулланӣ мекардагӣ. Кас ҷудо ба давлат одам будагӣ. Мултари Европа ба рафту омад карда, аз ҳамонҷо савдогарӣ кади шуғулланӣ мекардагӣ. Дар ҳамин ҳавлӣ як майдекак мануфактурашонам будагӣ. Ин кас аз пахта матоҳои чит бировардан ба ям имконияташон будагӣ. Наздикӣ ба як аз авлоди ҳамно меҳмон омдагӣ буданд, аз Америка ба ҳозир зиндагонӣ мекардем. Ҳамино гуфта додагӣ буданд, ки ҳамин биноя ба қатори дигар давлатошон ҳукумати нав ба топширӣ карда, Абрам Қалантаров худашон майдикак ҳавличишон будагӣ, ҳамҷо ба зиндагонӣ мекардагӣ. Лекин дута дӯконашон будагӣ. Дута дӯконашон ба он кас мелтари савдо карда мешидагӣ то охири дамашона. Оилаашон, занашон, бачаҳошон ҳамашон гуреза будагӣ. Якта Абрам Қалантарова якта духтарашон мондагӣ будагӣ инҷа Самарқандба. Халқи яҳудӣ бар сафи миллатҳои дигари маскуни Самарқанд таърихи бойро соҳиб аст. Намояндагони ин миллат дар тамоми соҳаҳо фан, маданият, тиб, дин, варзиш, савдо, саноат, таълим ва дигарон машҳуранд. Хусусан хидмати яҳудиён дар соҳаи санъат аз ҷойгаҳи хосае бархурдор аст. Ва ё ҳам сурудҳои классикии халқӣ, ҳам шашмақомро ба меъёраш расонда мехонданд. Барои мисол, агар якчанд оилаҳои бузургро аз яҳудиҳои бухорогӣ ном гирем, агар Мулоқандовҳо, Бобохоновҳо, Толмасовҳо, Аминовҳо, Бараевҳо, инҳо ҳам созанда ва ҳам хонанда буданд. Агар ба ҳар яки ин оилаҳо истод карда гузарем, Бараевҳо, Авнер Бараев, артисти халқи Ӯзбекистон, як умр яке аз бузургтарин доиранавозҳои республика буд. Ошер Бараев лауреати озмунҳои республика буд, ҳам ба омӯзгоҳи санъати Самарқанд доира дарс медод. Оилаи Толмасовҳоя гирем, Михаил Толмасов, Ураел Толмасов, Рафаэл Толмасов. Рафаэл Толмасов ин артисти халқии Тоҷикистон буд, ба театри опера ва балети Тоҷикистон солист буд. Абрам Толмасов бошад, барои ин хонанда ягон чиз гуфтан баяш илоҷ нест, чунки ин хел овози форам, ҳам баланд, ҳам пастиҳои овозаш ҷудоям ширин буд. Ина на ин ки як шаҳри Самарқанд ё ҷумҳурияти мо, вай ба ҳамин ҷумҳуриятҳои Осиёи Миёна бисёр маълуму машҳур буд. Ин йигит ҳама асбобҳои халқиро менавохт: тор, тамбур, дутор, скрипка, дойра, гитара. Овози вайро гӯш кунед, агар пастиҳои овозаш, баландиҳои овозаш ҳамеш як хел буд. Қурбон Улан хондагии Абрам Толмасова ҳозирам одамҳо ёд мекунанд, ки ҳамин одам чӣ хел ина шеърӣ мехонд. Gülgülüm aylıkam, hüsnüne kurban olam. Halkayı zulfi perişanına kurban olam, ya sana kurban olam. Абром Толмасовро ҳамчун устози худ медонам ман. Ҳамчун устоз ҳурмати зиёд дорам ва яке аз яҳудиёни бухорӣ, санъаткорои ҳозиразамон мегӯем, бузургтарин инсони як хуби санъаткори виртуоз гуфтагӣ мо мумкин. Виртуоз чунин ки ҳама асбобҳоба як хел навохта метавонистагӣ инсон. Шашмақом бошад, шашмақом дили ҷон. Консерти Абром Толмасов дар моҳи июли 11 12 июл шуда буд, соли 2004 буд ба фикрам, 2004 дар ҳамун вай ҳамин мӯъҷиза, амфитеатри мӯъҷиза гузашта буд. Халқи мо бо бисёр қарсакҳои баланд пазироӣ карданд. Умуман ҷой нашуда буд дар вай консерт. Чуноне ки як халқи мо баҳраманд шуд аз шашмақомҳо, аз шашмақом, аз классика, сурудҳои мана Ҳоҷибо хондагӣ, мана Қурбон Улам ба дараҷаи олӣ расонда хондагӣ, ин чизҳоя ин Абром Толмасов мебошад. Мулоқандовҳо писарош Рошел, Михаил, Нисон. Лекин инҷа як чиза гуфта гузоштан дар кор аст, ки Гавриэл Мулоқандов шогирди устоди бузурги мо, пири санъати Самарқанд, Ҳоҷи Абдулазиз Абдурасулов буд. Ин одам аз Ҳоҷи Абдулазиз Абдурасулов навохтани тамбуру дутор ёд гирифтагӣ буд. Писари ин Рошел солисти театри опера балети ҷумҳурияти Тоҷикистон буд. Бисёр овози баритони зебо дошт. Анто нигоҳ кунед, Леви Бобохон. Ин яке аз бузургтарин ҳофизҳои шашмақомхони мамлакати мо буд. Вай одам дар вақти пеш ба дарбори хони Бухоро ҳамчун ҳофизи ба чашм намоён мақом мехонд. Соли 23 ин одам ба шаҳри Самарқанд кӯчида омада, мондагӣ умраша дар Самарқанд гузаронда, шашмақомро ба нав баромадагӣ ҷавонҳои мо, ки санъат ба ихлос доштанд, шашмақома ёд дод ин одам. Агар соҳаи профессионалия гирем, агар композиторони бузург Сулаймон Юдаков, Манас Левиев, инҳо музики профессиональный моя як ҷои бузург ба як қуллаи баланд бароварданд. Мисол, Юдаков операи Майсара, балети Насриддин Афандӣ, кантатаи Муборакбод, Мирзочул, ин асарҳо ба қалами устод Сулаймон Юдаков тааллуқ доранд. Манас Левиев бошад, Олтинкул, Тошболта ошуқ, Кимга тӯй, кимга аъзо, балети Суҳайл Меҳрӣ, мана ин асарҳо ба қалами Левиев ҳастанд. Инҳо яҳудӣ буданашон қатъи назар ба санъати мо ҳамчун мулки халқ ба чашми бузург нигоҳ мекарданд ва мусиқии профессионалии моя, музикаи шашмақом ин профессионали ҳисоб меёбад худашам, ҳамина хонданаш ба иҷро карданаш ба инҳо бисёр ҳиссаи бузург гузоштагӣ ҳастанд. Ҳозир анги шароитам гирид, агар барои мисол артисти халқии Ӯзбекистон Муҳаббат Шамаева, шавҳари вай дар шаҳри Ню-Йорки Америкаям санъати моя инҳо ду дастаи мақомхонӣ ташкил кардагӣ ҳастанд. Санъати моя ҳамунҷо бам инҳо ба халқи ҳамунҷо татбиқ карда нишон дода омистодем. Барои ҳаминам санъати моҳон ба инҳо бисёр ҳиссаи бузург гузоштагӣ ҳастанд. Ин яҳудиҳои бухорогӣ барои ҳаминам ҳурматашон ҳамаи инҳо ё артисти халқию ҷумҳурият ё ки ҳофизи халқии ҷумҳурият унвон доштанд. Gülgülüm aylıkam, husnunga kurban olam. Halkayı zulfi perişanga kurban olam, ya sana kurban olam. Чашмим аз ту лаби хандонга қурбон олам, офтоби ритобон қурбон олам, қаддорастаи ларзонга қурбон олам, ёр сара қурбон олам, қадди шамшоди хирамонга қурбон олам, ёр сара қурбон олам. Geçemiyor Köyüne geçine bedeni Satılır adile var Gelmeli Nazı Firavuni Rahmeti bir gelmeli Rahmeti gelmeli Kadim estinge Tesettür Fuzuli kılacağım Simve-i safi Safa bexşinge Kurban Olam ya sana Kurban Ya Дар бораи таърихи миллат намояндагони номӣ каме бошад ҳам маълумот додем, ки ҳамчун қатрае аз оби баҳр мебошад. Зиндагии яҳудиёни бухорои самарқандӣ имрӯза чӣ тарз мебошад? Хусусан ба пешвози ҷашни 2750-солагии ҳарами бонувони афсонавӣ чӣ гуна омодагӣ мебинанд? Юбилей Самарканда для нас очень важное событие, что примерно пребывание евреев на территории бывшей Персидской империи, куда входила и Средняя Азия, и предположительно, что и Самарканд, что дата юбилея 2750-летия примерно совпадает с моментом падения первого Иерусалимского храма и рассеяния евреев по всему миру. И евреи как раз, эта дата для нас очень важная, историческая, поскольку мы к этой дате планируем выпуск учебника истории евреев Самарканда. И к этому культурному мероприятию мы активно готовимся. Мы хотим, чтобы музей именно к этой дате был готов и открылся. Мы думаем, что мы будем активно участвовать во всех мероприятиях, празднованиях юбилея Самарканда. И к нему уже готовится Конгресс бухарских евреев Америки во главе с президентом Кандовым. Они приглашены на это юбилейные торжества. И будут руководители Всемирного конгресса бухарских евреев. И я думаю, что будут и другие международные еврейские организации, что этот наш общий праздник, поскольку это Узбекистан, наш общий дом и наша родина. Самарқанд шаҳри дӯстист. Албатта, дар Самарқанди бостонӣ мо вакилони миллатҳои гуногун аҳлона умр ба сар мебаранд ва мо имрӯз дар барномаамон ҳаракат кардем, ки каме бошад ҳам дар бораи таърихи миллати яҳудиён ба шумо тамошобинони муҳтарам маълумотҳо диҳем. Ва ҳангоми ба наворгирии барнома мо гувоҳ шудем, ки ин миллат чунин таърихи бойро дорост, ки дар бораи он якчанд китобҳо метавон навишт. Лекин садафсӯз, ки имрӯз шумораи яҳудиёни бухороӣ дар Самарқанд зиндагӣ дошта рӯз то рӯз кам мегарданд. Гарчанд ҳамин тавр бошад ҳам, хеле шодем, ки ҳамзамону ҳамқадами чунин инсонҳои бароманд ҳастем. Бинандагони азиз, дар барномаҳои оянда мо низ ҳаракат мекунем дар бораи таърихи миллатҳои дигари маскуни Самарқанд ба шумо маълумот диҳем. Бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба охир расид. Барномаҳои минбаъдаи моро тамошо кунед. Фикру дархостҳои шумоёнро интизорем. Барои вақти ҷудо кардаатон ташаккури бепоёнро изҳор менамоем. Саломат бошед.